салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон нигоҳ кунед, бори новинка, платьёи новинкаи аҷоибот фасон омадагиай. Хати королевский, чӣ меган? Камтар резинкаги таракаш. Аҷоибот хушрӯрости ман хелкан бар хати королевский регалай. Материалшон хушрӯ чангир нест духтаро. Нархошон 300 сомонӣ. Размирай чанд то чанда? 46 то 56 на ранги сиёҳ ҳам дорад духтаро. Нархош 300 сомон. Нархи донаша обтон гирем, бояд чи арзон мекунем. Платье холи. Духтаракон не платье нав омадай, нархошон 200 сомонӣ. Размира 46 то 56. Ин намудаш барашкагия, ин намудаш бамбуки тоза. Пешакошон кругле, камтар зӯртарай лавожа несам. Баъд ин платье омадаги 200 сомонӣ нархошон. Размира 46 то 56. Ёрам аҷоибот фасонак. Салом алейкум мардум. Ман Тахмина Али, директори компания Faberlic, имрӯз ойликҳои худро рафта гирифтам. Ойлики директори ман ин 5000 сомон аст. Вале ба хотири маро хушҳол кардан компания барои звании закрит кардаи директори ман барои ман 8000 додааст. 8000 бонус, 5000 ойлик. Мо орзуҳои худро бо компания Faberlic амалӣ мегардонем. Ту низ мехоҳӣ дар хона нишаста ба мисли ман орзуи худро амалӣ гардонӣ? Пас навис дар WhatsApp. Маълумоти олии ту, забононии ту лозим нест. Ҳеҷ ҷо набаромада дар хона нишаста орзуи худро амалӣ гардон. Мехоҳӣ ба мисли ман? Пас навис дар WhatsApp. Чиро интизорӣ? Ту инро дон. ғайр аз ту касе барои ту талош нахоҳад кард. Танҳо ту метавонӣ зиндагии худро иваз кунӣ. Пас навис дар WhatsApp. Ман роҳи корро ба ту нишон медиҳам ва туро низ дастгирӣ мекунам. орзуҳои худро бо Тахмина Али амалӣ гардон.